Малоҳат ҷон ту чӯ кардӣ? Занг мезанӣ, мекушӣ телефона зангет мезанам, номерот киштагия охӣ. Наку охӣ, хеле ту чӣ ягон вайхи? Ҳама туғрия охӣ, ҳама туғрӣ мешава. Ғамша нахӣ, я рӯз мешем яҷоя. Даста мегирам, мебарам бешаи палангон. Мегӣ о я чӣ камбудӣ дорум? Камбудии хидма ман худам медонам чие охӣ. Камбудии ма ки ҳастай, ман студия надорум. Камбудии ма ҳастай ки дар байни коробкаҳоре мехонам. Камбудии ма ҳамин қаш ҳастай охӣ, ҳамаш туғрӣ мешава. Сад кунӣ ки накунӣ я рӯз студия мекушам. Студия кушам ноша мемонам малоҳат. ай номи малоҳат я студия мекушам. ҳамаш туғрӣ мешава. Малоҳат ҷон хафа наша. хай ман барои ту мехонам охӣ, хай чӣ кор кунам? Ман надорам ягон маруси дига ки болои ӯ бихонам. ҳамаш туғрӣ мешава. Малоҳат ҷон ман барои ту мехонам. Сад Держи. Все, турда иди ранал. Анау Bir yeshak tur. 001 at deb tur. Avariyaga jaq qo'ygan eshak. Yatma, gonka boshladi, ketdi. Салом. Салом алейкум. Созе халқи реперои ошиқи рӯзи шумо буда меган. Шумо гиря када гаште кан. Куҷо шуд хандаҳоят? Куҷо? Вай куҷо? О чо каде? Нахо шумо гиря кане, Нилуфар Шаҳноза у Насиба у Мадина гуфта. Оваяни хали мошина да шиштан бирафтан ирӯз. شما برگرده گیره کده بیاین اینجا غریبی بیایم پولی همین ماشینه کار کنه آخی این قناق شما میبینه آخ چون میام با